тоҷикистон яке аз осебпазиртарин нисбат ба тағйирёбии иқлим дар кишварҳои минтақа ба шумор меравад. пиряхҳое ки 6% қаламрави онро ишғол мекунад ба суроат обшуда истодаанд ва водиҳояш ба офатҳои табиӣ сахт дучор мебошанд. тағйирёбии иқлим на танҳо дар обшавии шадиди пиряхҳо, балки дар мавҷҳои гармӣ, хушксолӣ ва офатҳои табиӣ ки ҳоло шиддат ёфтаанд дар намуди ярчҳо, селҳо ва обхезиҳо ки ба зиндагии аҳолӣ ва инфрасохтор зарари калон мерасонанд низ ифода меёбанд. тағйирёбии иқлим ба соҳаи кишоварзӣ ки дар он зиёда аз нисфи аҳолӣ фаъолият доранд таъсири манфӣ мерасонад. занон дар соҳаи кишоварзӣ нақши махсус мебозанд. қариб 75% занони коргар дар он фаъолият доранд ки ин нисбат ба фоизи мардон зиёдтар аст. зарари маҳсулоти умумии кишоварзӣ дар натиҷаи офатҳои табиӣ марбут ба иқлим дар солҳои охир аз 1-3% тамоми талафотро ташкил медиҳад. дар натиҷаи хушксолиҳои бисёр мо миқдори зиёди ҳосили худро аз даст додем. махсусан мавҷҳои гармӣ ҳис карда мешавад ки он боиси марги зироату сабзавот мегардад. зиёда аз 1-3% шумораи аҳолии қобили кории кишвар асосан мардон дар муҳоҷирати меҳнатӣ мебошанд. шумораи хоҷагиҳое ки аз ҷониби занон идора мешаванд афзуданд ва ҳоло хоҷагии қишлоқ бештар феминизатсия шуда истодааст. хонаводаҳо ва хоҷагиҳои қишлоқ ки аз ҷониби занон идора мешаванд аксар вақт наметавонанд таъсири манфии тағйирёбии иқлимро бартараф кунанд. дар полисҳо асосан занҳо кор мекунанд. мардон бошанд ба русия барои ҷустуҷӯи кор рафтаанд. албатта барои мо бидуни мардон коркарди замин ва ҷамъоварии ҳосил душвор аст. ба ғайр аз омили гендерӣ ба осебпазирии аҳолӣ огоҳии суст оиди ҳалли дастрас ва технологияҳои оқилонаи иқлим инчунин корфармоии ноодатдории захираҳои табиӣ ва истифодаи қафомондаи замин таъсир мерасонанд. барои муқовимат бо тағйирёбии иқлим зарур аст ки технологияҳои сарфаи об ва нигоҳдории хокро истифода барем. аммо на ҳама дар бораи ин технологияҳо медонанд. дар байни онҳо баъзе технология ҳастанд ки маблағгузории назаррасро талаб намекунанд ва истифодаашон осон аст. баҳри тобовар кардани аҳолии деҳот ва ҷамоатҳо ба тағйирёбии иқлим огоҳии онҳоро баланд бардоштан лозим аст. зарур аст ба ҷорӣ намудани технологияҳои дастрасӣ мутобиқшавӣ кӯмак кард бо диққат додан ба фарқияти гендерӣ. дар ин кор на танҳо тренингҳо балки иштироки худи гурӯҳи осебпазир ва махсусан занҳо дар банақшагирии мутобиқшавӣ дар сатҳи маҳал лозим аст. таҷриба нишон дод ки одатан занон ва мардон ниёзҳои гуногун дар мутобиқшавӣ доранд ки ба нақшаҳои гуногунӣ иҷтимоии онҳо дар хонаводаҳо ва ҷомеаҳо мувофиқ мебошанд. мардон бештар ба фаъолиятҳо ба монанди обёрӣ, обтаъминкунии деҳот, чорводорӣ, системаҳои огоҳии барвақт ва ҳифзи аз офатҳои табиӣ диққат доранд. занон одатан беҳбудиҳои амалиро дар сатҳи хонавода ба монанди таъмини об ва энергия аз қобили беҳтаркунии оташдони камасраф, кор дар гармхонаҳо, нигоҳдорӣ ва коркарди зироятҳои бартарӣ медиҳанд. ҳангоми банақшагирии мутобиқшавӣ бояд ин фарқиятҳои ошкори гендерӣ дар ниёзи мутобиқшавӣ ба назар гирифта шаванд. дар байни деҳқонон барои гирифтани донишҳои амалӣ оид ба тадбирҳои мутобиқшавӣ ки имконияти парвариш ва нигоҳ доштани ҳосил дар шароити стресси иқлимӣ ва хушксолӣ бо нарасидани об барои обдиҳӣ, нигаҳдории сифати захираҳои замин ва пешгирии афзоиши бемориҳои растаниҳо бо маблағи кам талабот бисёр аст. иштироки самаронакии аҳолии деҳот махсусан занон ва ҷавонон барои муваффақ шудан ба талошҳои мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим муҳим аст. ин фаъолият метавонад ба тавассути татбиқи технологияҳои оқилонаи иқлимӣ асоси гендерӣ, инчунин бо тахмилдиҳии ба нақшагирии маҳаллии мутобиқшавӣ бо ба ҳисобгирии фарқиятҳои гендерӣ ва ниёзи мутобиқшавӣ амалӣ ёбад. пешбурди мутобиқсозии ҳасоси гендерӣ ба коҳиш додани осебпазирии ҷамоаҳои деҳот ва деҳқонон ба тағйирёбии иқлим мусоидат мекунад.